ҳамида модари 6 фарзанд аст ва мегӯяд таътили тобистонаи бачаҳояш мисли даҳҳо ҳамсолонашон дар хона ва бо кӯмак ба волидон сипарӣ мешавад. Чун шароити иқтисодии хонавода имкон намедиҳад онҳоро ба лагерҳои тобистона фиристад. шароит нест охи. Тамо хонада нест. Нишина бозӣ када ғам дада. Чикор мекунан чи? Мегем тез мактаб сар шава мактаб рава. лагерҳои тобистона қабули кӯдакону наврасонро барои истироҳату фароғат аз ҳафтаи қабл шурӯъ карданд. қарор аст имсол дар 50 лагерҳои берун аз шаҳрӣ бештар аз 10 000 муҳассилин ба истироҳат фаро гирифта шаванд. аксари ин наврасон тавассути роҳхат аз тарафи коргоҳи волидони худ ба истироҳат меоянд ва дар ин миён ин лагерҳо хонандагони мактаб-интернатҳо аз оилаҳои камбизоат ва наврасони болаёқатро ройгон қабул мекунанд. гӯем ки сафари онҳо ба истироҳатгоҳ ва бозгашт аз ҷониби худи истироҳатгоҳҳо мошинҳо ташкил карда мешавад ва тариқи ройгон бурда оварда ва роҳатҳо барои онҳо тақсим карда мешавад. иттифоқи касабаи тоҷикистон ки масъули назорат аз лагерҳои тобистонаи мактаббачаҳо аст мегӯяд лагерҳои тобистона аз қабл шароити нигоҳубини кӯдакон ва таъмини амнияти онҳоро ба назар гирифтааст. масъулин мегӯянд дар баробари лагерҳои берун аз шаҳрии шабонарӯзӣ имсол ҳамчунин 160 000 кӯдак дар лагерҳои назди мактабии рӯзона ба чорабиниҳои солимгардонӣ ҷалб карда мешаванд. волидон мегӯянд бо таваҷҷӯҳ ба шароити иқтисодии хонавода ва ҳам вазъи лагерҳо кӯдаконашонро ба ин маконҳо мефиристанд. имсол ҳам хеле нигоҳ кардем кадомеш ки хусусияй шахсияй бисёр қимати бадай барои ин ҳар сол бурда наметавонем не ки медонем ки дар ҳар як мактаб аму мактабда вобаста кардагиай анам хеле вай дора не ки шароиташ бо камтар вай хубтар нест. бале ба назар мерасад ки солҳои ахир дубора майли волидон барои истироҳати кӯдакон дар истироҳатгоҳҳо афзудааст ва аксарият мехоҳанд фарзандонашон дар шароити хуб истироҳат кунанд. 2 сол шуд карантин нарафтиян, соли пеш мерафтан варзоб мерафтак. Ко лагер мераван хай бо дар хона бо ягон машғулияти хонагӣ дар мегзаронанд. чанд сол пеш истироҳат дар лагерҳо ба хонандагон аз хонаводаҳои сарватманд даст медод, аммо ҳоло ба гуфтаи масъулон ҳукумат ба хонандагон аз оилаҳои ниёзманд низ имтиёзи бештар фароҳам овардааст, вале боз ҳам аз миёни садҳо ҳазор муҳассиле ки умдатан ҳазорон нафар имкони истироҳат пайдо мекунанд, бақия аз садҳо ҳазор кӯдаки тоҷик тобистони гармро дар хона, дар кӯча ё бо кӯмак ба волидонашон дар саҳро пушти сар мекунанд.